субҳи 29 октябр дар Тоҷикистон дар пайи маросими сохтмони садди обанбори нерӯгоҳи барқи обии Роғун оғоз ёфт. дар ин маросим вазирон, вакилони парлумон ва дипломатҳои хориҷӣ иштирок карданд. президент Эмомалӣ Раҳмон ки шахсан худаш сари чамбари бульдозер нишаст, корҳои сохтмонро расман шурӯъ кард. сарбанди нерӯгоҳи Роғун бо баландии 335 метр баландтарин садди гиливу сангӣ дар ҷаҳон ба ҳисоб рафта, бо иқтидори 3600 мегаватт барқ калонтарин нерӯгоҳи барқи обӣ дар минтақа хоҳад буд. дар сурати пурра ба кор даромаданаш солона нерӯгоҳ тавони тавлиди то 17 миллиард киловатт-соат нерӯи барқро хоҳад дошт ки ба қавли мақомот на танҳо барои истифода дар дохили кишвар, балки барои интиқол ба минтақаҳое дар Афғонистону Покистон ҳам кофӣ хоҳад буд. мақомот мегӯянд бар асоси нақша чархаи аввали нерӯгоҳ охири соли 2018 ва агрегати дуввум моҳи апрели соли 2019 ба истифода дода хоҳад шуд. Тоҷикистон имсол бо як ширкати итолиёӣ дар бораи сохтмони Роғун қарордоди тақрибан 4 миллиард долларӣ имзо кард ва ҳамин ширкат бунёди садди обанбори нерӯгоҳро ба уҳда дорад. рӯзе пештар аз маросими шурӯи бунёди Роғун бар асари мушкили фаннӣ дар нерӯгоҳи норак аксари минтақаҳои Тоҷикистон то 3 соат аз нерӯи барқ маҳрум буданд.